Ту кисти? Мусулмонзода. Бандаи кисти? Бандаи Худо. Уммати кӣ мешавӣ? Уммати Муҳаммад Мустафо. Дар мазҳаби кисти? Дар мазҳаби Иброҳим Халилуллоҳ. Авлоди кӣ мешавӣ? Авлоди Одам Шафиуллоҳ. Ман дар мусулмонӣ шак Шоҳид дорам. Дорам. Шоҳидат кист? Ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадан расулуллоҳ. Имонат дар чӣ болта ба чӣ Ба мегирӣ? чӣ мебинам, ба забонам мегирам. Иштаҳӣ мегирӣ? Ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадан расулуллоҳ. Дар сар чист? Дар сарам тоҷи давлат. Дар гӯшу чист? Дар гӯши мазони Дар қомат. дана чист? Дар данум калимаи тайба. Дар бинӣ чист? Дар биним бӯи Дар Муҳаммад. чишми чист? Дар чишмам нури Муҳаммад. Дар дасту чист? Дар дастум хайру саховат. Дар по чист? Дар пом лавҳаи ислом. Аввал калимаро бихон. Аввал калимаи тайба. Гуфтан аст, ки ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммадан расулуллоҳ. Шабоз, ки шаб.